салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳост дар радиои озодӣ. имрӯз сешанбе 4 октябр аст. дар ин нашри барнома ба 7.5 соли зиндон маҳкум шудани журналист Абдулло Ғурбатӣ, хориҷаро дар тазоҳуроти беш аз 2 ҳафтаинаи Эрон муттаҳам кардани Оятулло Хоманаӣ, мувофиқати парлумони Қирғизистон бо тақсими силоҳ ба сокинони марзӣ дар ҳолати изтирорӣ ва дигар хабарҳо суҳбат мекунем. Журналисти тоҷик Абдулло Ғурбатӣ бо ҳукми додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе имрӯз ба 7.5 соли зиндони низомаш сангин маҳкум шуд. Маркази мустақили ҳимоят аз ҳуқуқи инсон гуфт, ки мурофиа 4 октябр пушти дарҳои баста баргузор шуд. Додгоҳ Ғурбатиро аз ҷумла ба узвият дар созмони экстремистӣ гунаҳгор донистааст, вале ӯ дар додгоҳ гуфтааст, ки худро гунаҳгор намеҳисобад ва аз додгоҳ хостааст, ки ӯро бегуноҳ эълон кунад. ҷузъиёти ҳукми журналисти шинохтаи тоҷик, ки тарафдоронаш қазияи ӯро дорои ангезаҳои сиёсӣ меноманд, 3 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ тақдим мешавад. Барнома соати 18 ба вақти Москав ва соати 19 ба вақти Душанбе тақдим мешавад. бино ба арзёбии як муассисаи созмони милал, қимати орд дар бозорҳои Тоҷикистон дар муқоиса ба як ҳафта ва моҳи гузашта аз 2 то 5% поин омадааст. Сабаби арзонтар шудани он ба гуфтаи барномаи озуқавории созмони милал воридоти бештари орд ва ҷамъоварии ҳосили имсолаи гандум аст. Масалан, қимати як халта орд, ки қаблан 370 сомонӣ буд, дар баъзи бозорҳо то 320 сомонӣ расидааст. 5 литр қимати равғани растание, ки бо номи Алейна дар Тоҷикистон зиёд харидор дорад, аз 160 сомонӣ то ба 100 сомонӣ поин омадааст. арзёбии мазкур рӯзи 3 октябр нашр шуд ва дар он қимати маводи ғизоӣ дар 8 бозори Тоҷикистонро таҳқиқ карданд. Оятулло Алии Хоманаӣ, раҳбари олии Эрон, хориҷиёнро ба барангехтани тазоҳуроте муттаҳам кард, ки саросари ин кишварро фаро гирифтааст. Тазоҳурот баъди 16 сентябр сар зад, вақте маъмурони полиси ахлоқ Маҳсо Аминӣ, як духтари 22 соларо барои ба гуфтаи онҳо бадҳиҷобӣ дастгир карданд ва сипас ҷасадашро ба хешовандонаш супурданд. Оятулло Хоманаӣ рӯзи 3 октябр гуфт, ки тазоҳурот барномарезӣ шуда ва кори дасти Амрикову Исроил ва ба қавли ӯ хоинони эронӣ дар хориҷ аст. ӯ ҳалокати Маҳсо Аминӣ ро ҳодисаи талхе номид ва гуфт, ки дилаш барои ӯ сӯхтааст. мақомот гуфтанд, ки Маҳсо Аминӣ бар асари сактаи қалб фавтидааст, аммо хешовандонаш мегӯянд, ки ӯ комилан сиҳат буд ва шоҳидони айнӣ гуфтанд, ки маъмурони полис ӯро латукуб карданд. дар саркӯбҳои эътирозҳое, ки инак 17 рӯза аст давом доранд, 10 нафар кушта шуданд. гурӯҳе аз вакилони парлумони Қирғизистон рӯзи 3 октябр тарҳи қонунеро баррасӣ карданд, ки иҷоза медиҳад ба сокинони ноҳияҳои ҳаммарз бо Тоҷикистон дар ҳолатҳои фавқулода ба гуфтаи онҳо аслиҳа тақсим карда шавад. тарҳи қонун дар Кумитаи умури байналхалқӣ, мудофиа, амният баррасӣ шудааст ва ҳаққи гирифтани аслиҳаро фақат ба сокинони ноҳияҳои назди марзии вилоятҳои Ботканд ва Уш медиҳад. вакилони парлумон гуфтанд, барои татбиқи ин кор бояд 4 қонун аз ҷумла қонун дар бораи аслиҳа ислоҳ шавад. мухолифони тарҳ мегӯянд, ин кор мумкин аст сабаби афзоиши хушунат ва хунрезӣ дар минтақаҳои марзӣ шавад. моҳи гузашта дар натиҷаи даргирӣ дар деҳоти назди марзии Тоҷикистону Қирғизистон аз ҳар ду тараф беш аз 100 нафар кушта шуд ва садҳо каси дигар маҷрӯҳ шуданд. моҷарову хунрезӣ бинобар марзи баҳсбарангез ва аломатгузори ношудаи ду кишвар сурат мегирад. 3 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ гузорише дорем дар бораи исми бархе қурбониёни нави муноқишаи марзии моҳи сентябр. мақомоти тоҷик мегӯянд, беш аз 40 сокини мулкӣ дар ин муноқиша кушта шуд, вале бино ба таҳқиқоти радиои озодӣ шумори умумии қурбониҳо аз ҷониби Тоҷикистон дасти кам 74 нафар мебошад. оё Русия метавонад дар ҷанг бо Украина аз силоҳи ҳастаӣ истифода кунад?
владимир путин раис ҷумҳури русия чанд дафъа дар ин бора сухан гуфт ва вокуниши манфиро дар ҷомеаи байналмилалӣ ба вуҷуд овард. давоми як ҳафтаи ахир баҳсу суҳбатҳо дар ин бора дар расонаҳои ҷаҳонӣ зиёд аст. расонаҳои украина ҳамчунин машварати коршиносонро нашр мекунанд ки дар сурати зарбаи ҳастаӣ бояд чӣ кор кард. посухи ин суолро дар гузорише меёбед ки 3 соат баъд дар барномаи хабарии радиои озодӣ тақдим мешавад. و در این قسمت برنامه توجه کنید به قرب سامانی که برای 4 اکتبر بانک ملی تاجیکستان تعیین کرده است. 1000 روبل روسی 168 سامانی، 1 دلار آمریکایی 10 سامانی و 22 درم و 1 یورو 9 سامانی و 98 درم تعیین شده است. قرب این اسعار در بانک‌های تجارتی میتواند دیگر باشد. در همین جا سرخط خبرها به انجام میرسد. بعد 3 ساعت یعنی ساعت 19 به وقت دوشنبه و 18 به وقت مسکو در اخبار آزادی رو میخوریم.